видеои оиди конкурса тамошо кунед. аблава кардан оиди хизмат ва яъне билетро ба харидан ба нархи 28 000 сомонӣ ҳақиқат дорад. бо айсари нав бирай аллакай нуля мешава ҳамаи документҳои. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва лайк мондана ҳатман фаромӯш накунед. видеои оиди конкурса тамошо кунед, баъд барномаро идома метиҳем. бисёри нафарҳо дар ҳамун WhatsApp менависонанд ки финали конкурс кай. бародаро, апаҳо, хоҳаро, касое ки билет харидаген, камтараки дигар сабр кунен, мо билетҳомона ба анҷом бирасонем, баъдан финала рӯзша аниқ мекунем. як дастгирии дигар кунем, камтари дигар билет мондагиаи ҳамвора буфурӯшем, рӯзи финала аниқ кунем. касое ки мехоҳанд билет бихаранд, инами картаи Сбербанкда сумтона метавонед ки партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. нархи арзонай. ҳамин одамое ки ҳозир тамошо кардесен, агар як донаи билет бихарен, мумкин мо билетҳоро тамом кунем ва чектона метавонед ки дар инами рақамҳои WhatsApp равон кунед. ногуфтанамона аксия дора, касое ки билет бисёр харидания ба 1000 рубл боша 7 дона билетон метиҳем. бахтона бисанҷен, 51 дона приз дора конкурси мо, шанси бурд кардани шумо зиёд мебошад. дирӯз як комментарияро хондум ва хостам ки дар ҳамин мавзӯъ видео кунам буфаҳмонам. як нафар нависондае ки оё ростае ки пули қалинг дар ҷумҳурии Тоҷикистон 30 000 сомон ё 50 000 сомона дар бар мегирад. тамошобинони азиз, хоҳиш мекунам ҳамин гуна овозаҳои беасоса аввалан бовар накунед ва баъдан ин ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зангирӣ, дар бораи пули қалинг ягон маблағ, ягон цифра овардагӣ нестае ки бояд мард 50 000 сомон ба оилаи зан супора баъдан тӯй кунанд. ин хеле гап дар қонунгузорӣ нест ва хоҳиш мекунам ҳамин гуна саволҳорам натиҳанед, хитонам аз ягон ҷо ки шиниден бовар накунед. пурасрор нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, оё гӯед вайни билетро харидан ба нархи 28 000 сомонӣ ҳақиқат дорад? оддӣ карда фаҳмонед илтимос. барои вайни билети пулакӣ шумо 26 880 сомон пардохт мекунед. ин пул дар суратҳисоби махсуси амонатбанк мерава ва ногуфта намона ки рӯйхате ки дар военкоматҳо мекунанд, агар дар рӯйхат ҷо боша шуморо номнавис мекунанд, баъд пула пардохт мекунед. ай пеши хитон рафта пул пардохт карда соҳиби вайни билет шида наметавонед. ҳусайн нависонда: раҳмат ака барои видеоҳо карданатон. ман ҳар видеои шуморо тамошо мекунам. ҳазор раҳмати калом бародари азиз, худованд нигаҳбонат бошад. мардонов нависонда: ака ман якум бор ба Россия ба шаҳри Краснодар рафта 3 моҳ ба регистратсия гаштам. пеш ай тамом шудан регистратсия ба ватан омадам ва дар муҳлати 1 моҳ ба Москва рафтани да патент спори проблемат намешавад? не, ягон проблемат намешавад. ту қонунӣ ки гаштагӣ бошӣ, бо айсари нав бирай аллакай нуля мешава ҳамаи документҳои ту, регистратсията мекунӣ ва регистратсия дар база дани проверка кун ки боша, баъд метавонӣ барои патент ҳуҷҷатҳои хита биспорӣ. ҳасанов нависонда: салом ака, илтимос ҳамин саволат ҷавоб теҳ. ман 2 моҳам кам 18 Россия омадам, дар мигратсион кам работа нависам. метавонам 18 дром патент карда? метавонам карда. бале бародари азиз, дар ҳолате ки мигратсиони картаи работа нависонда дода бошанд ва 2 моҳ пас ки ту 18 сола шидӣ, метавонӣ ҳуҷҷатота барои гирифтани патент пешниҳод кунӣ ва соҳиби патент мешавӣ. холов нависонда: салом, агар мигрантҳо хоҳанд праваи русӣ гиранд, бояд чӣ кор кунанд ва ҳақ доранд? ман шинидим тоқа гражданино да метавонанд права. касое ки шаҳрвандии Россиярам нестанд, ӯ касо метавонанд ки соҳиби ҳуҷҷати ронандагии русӣ бишаванд. мерен дар мактабҳошон ҳуҷҷатотона меспорен, дарсоша мехонӣ, экзамена меспорӣ, соҳиби права мешавед. тамом, ягон проблема надорад. давлатов нависонда: салом Сорубон, агар военни кафедра хонда бошӣ, баъди хатми донишгоҳ боз 1 сол хизмат мекунӣ, ҳамин 1 соли хизмат офитсерӣ, агар ки дар вақташ ту военни кафедра хонда бошӣ ва соҳиби рутба шидагӣ бошӣ, 1 сол хизмат намекунӣ. вале агар ба ту звания додагӣ набошанд, 1 сол хизмат мекунӣ бародар. як каси дигар нависонда: салом ака, якта писарам мебаранд хизмат ё ки не? не, ба хизмат даъват намешаванд касое ки як писар мебошанд. зоиров нависонда: акаҷон, Россия частни бирай кор кардан мешавад? не бародар, барои кор кардан мигратсионкаи картаи работа бояд ки шумо бигиред. холов нависонда: салом акаи Сорубон, ҳозир ҳастае аблава? илтимос ҷавоб диҳед, раҳмат. ҳозир танҳо ба қайдгирии аблава даъваткунӣ ба хизмат нестае.
фаромарз кулоб нависондай. Ака сози манав патент гирифтам. Тоҷикистон мерам хизмат. Агар суми патента наспорум чо мекна? ҳеҷ хона мекна патентет аннулировад мешавад. Тамом бародари азиз. Тамошобинони азиз, бо ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.